тамошобинони азиз, ҳозир рӯбашни яъне киртора мехоҳам шумо нишон диҳам. Аз бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза магазин рақими 61. Ино распродажа шудиян. Нархошон 200 сомонӣ. Ино доставка надоранд дӯстони азиз, пешаки гап занам. Ман фақат магазина нишон додистам. Касе ки мехоҳа омада аз наздик бина, нархаш 200 сомон. 4 тарангай. Нама зард ҳаст, сиёҳ, розови ва анамихе сабзш ҳастай. 4 ранги фасонай. Касе даки дар корай метавона омада аз наздик бина, паплинаш беҳад, паплинакои хушрӯай ва баъдан харидорӣ куна. Размерошон аз ини сиёсафедаш размер мондагӣ нест, аз инош ҳастай. То размери 54 қариб размер доранд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. муроҷиати имрӯзаи ман танҳо ва танҳо барои занҳост. апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, модарои азиз, мехоҳед дар хона нишаста пул кор кунед. имрӯз бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ширкати Фаберлик беҳтарин ширкат аст. 25 сол шуд ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият дорад. барои ба кор даромадан дар ширкати мо, яъне бо мо ҳамкорӣ кардан, дар командаи мо кор кардан мехоҳед, донистани забони русӣ лозим нест. паспорти российский мепурсед, лозим нест. стажи корӣ мепурсед, лозим нест. танҳо якта телефон аз ҷониби шумо лозим аст ки бо интернет пайваст шуда бошад. агар ки кор кардан мехоҳед, дар рақамҳои дар болои экран буда ҳатман нависен ё ин ки занг занед. ҳама нозукиҳои корро, бизнесро, пешрафтанро, чӣ хел директор шуданро ба шумо ман меомӯзонам. яъне мисол маслиҳат мекунем. агар ки шумо розӣ ки шудед, якҷоя иншоаллоҳи раҳмон кор мекунем. ва духтарон ногуфта намонад, шитобед, дер накунед. анамин каталоги 19 аз 19 декабр сар шуд то 8 январ. ширкати Фаберлик барои мо анамихел тӯҳфаи зебо мондааст, яъне тӯҳфаи гаронбаҳо, яъне каструл ки дар ҳама оила, дар ҳар як хонадони мо лозим ва зарур аст, дар кор аст. шумо мехоҳем бизнеси худро сар кардан, марҳамат худи ҳозир нависен, соҳиби анахел тӯҳфаҳои хуб гарден. саршави кори шумо, яъне оғози кори шумо аз чунин тӯҳфаҳо сар мешавад. иншоаллоҳ ки ба ҳама қуллӯҳои баланди Фаберлик мерасен. ман занги ҳар яки шуморо интизорам. Ана киртоям распродажа шудагиа духтаро 200 сомонӣ. Кирта халатояй паплинои ғав, саки хушрӯ, фасон 200 сомон. Инаиҷа замок дора бо капюшонкати. бази чанд размерай, чанд расветкай, ҳамаша шумо нишон метиҳам духтаро. метавонед бо аз наздик омада худтон бинен. ана ин расветкаш ҳаст, сиёҳ ҳастай. и паплинои однотонный ям вишивкадор. мана ин цвет хушрӯй цвет ҳастай. фиолетовиш ҳастай, розовый ҳаст ва яктай дига боша айнаи цвет аст. цвети хушрӯ бежавӣ. хулас бисёр ғафсаки хушрӯй. дер накунед. стилшам бисёр стили фасонай. аҷада бо ҳаст аз анаин тигриёвӣ. иям нархаш ҳама хел. материалаш ира медонед бамбукай, халадокай. салқинак мегира. иям намихе расветкоо дора. диден? коричневӣ, сабз ва розовый. диден? духтаро инчунин анаин куртоо распродажа шудагиа ҳисобе ки размерошон кам мондагиа 44, 46, 48 мондагиа. и куртоо 300 сомонӣ шудагиа. пеш 450 буд. ба фикрам 450-500 сом буд. ҳозир 300 сомон. марҳамат, метавонед биёед нами магазинай. бисёртар ман заминҷа видео мекунам. 12 дарвозаи ҳамин чизора дархост кунед. аз наздик дида харидорӣ кунед. хулас инами 300 сомонӣ будай. чӣ фасона хушрӯан. касе да мисол ами размеро дар корай 44, 46, 48 шумо аминора ҳозир метавонед 300 сомонда харидорӣ кунед. бинед и материалошон халадокай тобистонаяй. хучон бори гуванҷо, бори беҳад фасони хушрӯбо. ина бинед сангуша.